сардори хадамот тибқи талаботи маъмурӣ рӯзҳои қабул дорад. Агар шумо хоҳед ки бонк аст суҳбат кунед, марҳамат биёед, мо ташкил мекунем, во мехӯрем. Дигар такрарам агар шавад, дар ҳошияи ин форум мо бо хӯриҳои судманди ҳамкорӣ доштем воҳид ба рушди технологияи иттилоотӣ, коммуникатсионӣ ва барои тасдиқ ё амалӣ намудани ҳамун лоиҳае ки мо дар назар дорем, ин гапи дуруст аст. Сардори хадамоти алоқаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тобистон муҳтарам Бек Сабур боиди амалӣ намудани ин кор дар сафари хизматӣ қарор доранд. тартиби додани иҷозатнома дар ҷумҳурии Тобистон бо қонуни ҷумҳурии Тобистон дар бораи иҷозатномагӣ ба вазъи намудҳои фаъолият ва низомнома дар бораи хусусиятҳои иҷозатномагӣ ба вазъи намудҳои фаъолият ки бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тобистон аз 3 апрел 2007 рақами 172 тасдиқ шудааст, танзим карда шудааст. ҳарчанд аз лаҳзаи таҳияи қонун ва ба тавассути устои ахбори омад ба шаҳрвандони ҷумҳурии Тобистон корхона муассисаҳо аз лаҳзаи таҳияи лоиҳа ҳанӯз аз мактуби хадамоти алоқа ба меҳмонии дастгоҳи иҷроии президент зиёда аз 1.5 солам гузашта бошад, аз ҳамон давра ба ҳама маълум буд ки лоиҳа рафт шудааст, муваффақкунии лоиҳа дар вазорати доруҳо ҷараён дорад ва оянда мумкин ки ҳангоми қабул шудани ҳамин лоиҳа масъалаи иҷозатномадиҳии соҳаи хидматрасонӣ пошта дар самти хидматрасониҳои кӯриявӣ танзим гардад. аз ҳамин давра оғоз карда мутахассисони поштаи тоҷик барои муайян кардани тартиби гирифтани иҷозатнома чӣ мекунем, кадом ҳуҷҷатҳои пешниҳод кунем меомаданд ва баъзе ба фикрам ки тақрибан 5 корхонае ки ба кӯриявӣ машғуланд, баъзе аз ҳамин корхонаҳо меомаданд ба хадамот барои муайян кардани номгӯии ҳуҷҷатҳои пешниҳод шаванда барои гирифтани иҷозатнома. ҳамин тавр қонун қабул шуд ва баъд аз қонун қабул шудан тақрибан баъд аз 20 рӯз КВД поштаи тоҷик бо мактуби расмӣ ба ҳамаи ҳуҷҷатҳо ба хадамоти алоқа муроҷиат намуд. баъзе ҳуҷҷатҳо камбудӣ буд, гуфтем бартараф карданд. лекин ҳамагӣ ду корхонае ки ба хидматрасонии кӯриявӣ машғул аст, яке аз онҳо 112 рӯз пас муроҷиат кард ва яке аз онҳо 163 рӯз пас аз қабули қонун муроҷиат кард. ва муроҷиати инҳо як мактуби холӣ буду, дусек ксерокопияи ҳуҷҷатҳои дусек дигар дар замимаи он. ҳарчанд меомаданд номбуд ҳуҷҷатҳои пешниҳод мегуфтем, нишоншон медодем, маблағҳои муқаррар шуда ба буҷаи давлатӣ пардохт карда шудагӣ набуд ки асос барои баррасии аризаи онҳо аз ҷониби хадамоти алоқа мешавад. ҳангоми пардохт нашудани ин маблағ мо ҳуқуқи қабул кардани ҳуҷҷата даҷи мақсад надорем. лекин хадамоти алоқа қабул кард ҳуҷҷатҳои инҳоро, баррасӣ кард ва бо мактуби расмӣ ҷавоб додем ки ҳамин ҳуҷҷатҳо барои баррасӣ кардан дар комиссияи иҷозатномагӣ намерасад. ва ҳамин тариқ бори дуюм яке аз ин ширкатҳо муроҷиат кард ки ҳоло дар баррасӣ дар хадамоти алоқа қарор дорад. дигар 4 ширкат, як ширкати дигар тақрибан муроҷиат накардааст, як 2-3 ширкат тамоман ба мо барои гирифтани иҷозатнома муроҷиат накардааст ва ягон монеагӣ барои фаъолияти онҳо дар ҷумҳурии Тобистон мавҷуд надорад. дар дораи талаботи қонун агар муроҷиат кунанд, ҳуҷҷатҳо пурра бошад, хадамоти алоқа баррасӣ мекунад ва ба онҳо иҷозатнома тибқи тартиби муқаррар шуда дода мешавад.